салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обун нашавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. 4 рӯзи дигар то мухорибаи варзишгари точик Бехруз Зухуров Монд. Бехруз Зухуров рекордаш 14 варзишгари точик 24 сентябр дар мусобикаи СА 129 бо варзишгари бразилияги Элисмара Лима да Сильва ки рекордаш 23.9 аст дар Москва вомехуранд мобошад. ба варзишгари точик Бехруз Зухуров муваффақиятро таманно мекунем ва чун ҳар вақта барои дастгири варзишгар Бехруз ба пеш менависем. Мухориба дар разработка қарор дорад. Фазлиддин Обидов варзишгари точик ва Андре Агусто метавонанд дар турнири навбатии Open FC вохуранд. намояндагони ин лига дар бораи баргузор кардани ин мухориба гуфтушунид карда истоданд. ба фикри шумо кадоме аз ин варзишгаро дар ин мухориба ғолиб мешавад? ҳатман фикртона дар комментария нависед. бо нашри як пост Фатхидин Собирлв сабаби бекор шудани мухорибаашро дар инстаграмаш ба мухлисон фаҳмон ки ҳоло пешкаши шумо мекунем. салом алейкум мухлисон, бародарон, ҳамватанони азиз. мехоҳам ба ҳамаи шумо хотиррасон кунам ки дар турнири СА ки дар шаҳри Москва барпо мешавад ба хотири бардоштани ҷароҳат баромад карда наметавонам. аз ҳамаон нафароне ки мухорибаи маро интизор буданд бахшиш мепурсам. чунин навиштааст Фатхидин Собирлв дар инстаграми худ. ба ҳар ҳол мо ба варзишгари точик шифои комилро таманно мекунем ва бозгашти ӯро бесаброна интизор ҳастем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.